ҷуд Беллингем яке аз гаронарзиштарин бозингарони англис ба ҳисоб меравад. ҳарчанд ӯ ҳаёти шахсиашро аз дигарон пинҳон нигоҳ медорад, вале вақтҳои охир ҷузъиёт оиди ин мавзӯъ ба нашр баромада истодааст. Дар ин навор мо дар бораи духтаре ки бо ӯ муносибат дорад ҳарф хоҳем зад, вале пеш аз он обуна шуданро фаромӯш насозед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳама мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Беллингеми 20 сола карьераи зебоиро дар Реал Мадрид гузаронида истодааст. Маълум мешавад ки ин ситораи футболӣ бо тиктокери машҳури амрикоӣ Азара Мия робита доштааст. Наворҳои Азара ки бештар ба оро додани худ ва намудҳои муд равона шудааст, мухлисони зиёде дар шабакаҳо онро тамошо карданд. Ана аз ҳама бештар бошад, наворе ки дар даст телефон дорад ба ҳамагон ҷолиб шуд. Маълум мешавад ки ин инфлюенсери амрикоӣ бо ситораи Реал тариқи паёмакҳо суҳбат мекардааст ва бо ҳам вақтхушӣ доранд. Агар ба он наздиктар нигаред, шарҳи пурраи паёмакро дида метавонед. Беллингем навиштааст ки он рӯз дароз мешавад. Ту чӣ кор мекунӣ? Азара бошад пурсон мешавад. Ту имрӯз бо чӣ кор бандастӣ? Ва илова мекунад ки омодагӣ дида ба берун меравам. Баъдан Азара шаҳр медиҳад ки ин туи хоҳарам мебошад ва ман кӯли рӯз банд мебошам. Аз ин суҳбат бармеояд ки Беллингем ва Азара аллакай дӯст ҳастанд. Шубҳае нест ки ин ду ҷуфт бо ҳам муносибати наздик ҳам доранд, чунки ҳар дуам ба якдигар дар Инстаграм обуна шудаанд. Аз тарафи дигар мухлисон бовар надоранд ки ин ҳақиқат дошта бошад, чун Беллингем ба карьерааш диққати бештар дорад. Дар вақти омодасозии ин навор ягоне аз ин ҷуфт расман якҷо буданашонро тасдиқ накарда буданд, вале муносибат доштанашон ҳама ҷо расонаӣ шудааст. Азара шахси маъруфи сомонаҳои интернетӣ аст ки бо хоҳараш Аиша дар YouTube ном баровардаанд. Ҳамин аст ки шумораи обуначиёнаш дар TikTok ва дигар платформаҳо рӯз то рӯз рушд мекунад. Барои имрӯз ҳамин қадараш кофӣ аст. Та обуна шуданро фаромӯш насозед ва ҳатман зери навор лайк гузоред. То наворҳои баъдӣ хайр дӯстон.